саноати кунонӣ бо суръати кишвар ки ҳамзамон аз чорумин ҳадафи стратегии ҷумҳурии тоҷикистон қарор гирифтааст, дар назар аст даҳҳо ҳазор корхонаҳои хурду бузурги саноатиро рӯи кор орад. Дастгирӣ ва имтиёзҳои ҷорӣ гардида ба тавлиди маҳсулоти зиёд ва ҳамзамон рақобатпазири маҳсулоти тавлидии Тоҷикистон замина мегузорад. таъсиси ҷамъияти саҳмии пӯшидаи Талкогол, ки дар вилояти Суғд воқеъ аст, бино ба маълумотҳо Тоҷикистонро ба 10 гунаи истеҳсолкунандагони сурма дар ҷаҳон муаррифӣ хоҳад кард. дар корхона, ки дар мавзеи Кончочи ноҳияи Айдӣ воқеъ аст, дар он ғайр аз истихроҷи сурма инчунин истихроҷи тилло, нуқра, симоб, флюорид дар назар дошта шудааст. захираи тилло дар кони мазкур наздики 50 тонна, нуқра қариб 60 тонна, симоб зиёда аз 1000 тонна, флюорид 76650 тонна, сурма 264616 тоннаро ташкил дода, дар сурати пурра ба фаъолият оғоз намудан зиёда аз 600 ҷойи навикорӣ муҳайё хоҳад гардид. иттилоъ дода шуд, ки соли 2020 аллакай коркарди маъданҳои номбурда оғоз хоҳад гардиду маҳсулоти босифати корхона ба Аврупо, Ҷопон, Чин, Ҳиндустон, Америкаи Шимолӣ содирот хоҳад гардид. ҳадаф аз таъсиси корхона ва роҳнамоии дурандешонаи давлат ва ҳукумати мамлакат ин пеш аз ҳама дар маркази Тоҷикистон дар заминаи захираҳои иктишофшудаи маъданҳо таъсис додани иқтидорҳои саноатӣ дар муҷтамаи истеҳсолии ягона муттаҳидшуда маҳсуб меёбад. саҳмдорони аслии ҷамъият ин корхонаи воҳиди давлатии алюминии тоҷик ва ҷамъияти саҳмии чиноии ширкати саноатии маъдании Хуюай Тибет маҳсуб меёбанд. айни замон дар назди конҳо сохтмони чоҳҳо, камераҳои ҳамвор, чоҳҳои моил, шоҳроҳҳои моил ва номгӯи дигар корҳо бо суръат идома доранд.